ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин дӯстони мо шуморо аз Москва ва Московский област гирифта бо мошинҳои худ ба роҳат ба граница бурда меоранд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба WhatsApp номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон ТЖ салом расонед. роҳи сафед дӯстон. чемпиони вазни сабук UFC Илия Топурия ният дорад ки бо ғолиби муҳорибаи Ислам Махачев ва Ҷек Дела Мадалена ҷангад. ма бо шодии калон зидди Ислам Махачев дар хонаи сафед дар Амрико меҷангидум. турнири UFC дар он ҷо соли оянда баргузор мегардад. барои ҳамин интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. барои ман фарқ надорад ки муҳорибаи мо бо ӯ дар кадом вазн мегузарад, лекин ман мефаҳмам вақте ки ту ба вазни вазнинтар мебароӣ, ту дигар ба вазни поёнтар фаромадан намехоҳӣ. лекин танҳо тасаввур кунед ки Ҷек Дела Мадалена Ислам Махачевро шикаст медиҳад. агар ки ин кор рух диҳад, пас ман бо ӯ ҷангидан мехостум, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Топурия ният дорад ки зидди Махачев ҷангад, лекин агар ки Мадалена Исламро шикаст диҳад, пас Илия зидди Мадалена ҷангидан мехоҳад. ва чанд рӯз пеш дӯстон, Мадалена дар Твиттер ба Топурия ҷавоб дода буд. вақте ки Макс Холлоуэй Дастин Пориеро шикаст дод, Топурия акси камарбанди БМФ-ро нашр карда ҳоло ҳам аз они ман навишта буд. Ҷек бошад ба Топурия ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: одами майдача каме роҳгум задааст, дар асл ин камарбанди ман аст, навишта буд Мадалена. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Мадалена дар ин корҳо низ қафо намонда истодааст ва аз худ фаҳмонда дода истодааст. довталаб барои камарбанди вазни миёна UFC Ҳамзат Чимаев дар муҳорибаи рейтингии вазни худ ки байни Роберт Уитагер ва Ренье Деридер ҳамин бегоҳ баргузор мегардад, фикрҳои худро баён кард. ин муҳорибаи хуб, муҳорибаи сахт мешавад. онҳо ҳардуяшон ҷангварони сахтанд. фикр мекунем ки Деридер бисёртар гӯштингир ва греплер аст ва кӯшиш мекунад ки ба замин афтонида усул гузаронад. лекин Роберт рақиби осон нест, чӣ гуна ки бисёриҳо фикр мекунанд. ман имкониятро дидум ва ӯро зуд шикаст додум, лекин ин маънои онро надорад ки ӯ рақиби осон аст. барои ҳамин тамошо кардани ин муҳориба шавқовар аст, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, ногуфта намонад ки муҳориба байни Роберт Уитагер ва Ренье Деридер аллакай ҳамин шом, яъне шоми 26 июл дар Абу-Даби баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night мешавад. ҳамчунин дар ин турнир Пётр Ян Шарабулет ва дигарон баромад мекунанд ва ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро мо дар телеграм-канали худ Паҳлавон ТЖ мегузорем. ссилкаи телеграм-канали мо бошад дар описания ва дар якум комментария закрепидшуда. худи ҳозир даромада обуна шавед ва пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ҷангвари бебохти вазни сабук UFC Нурулло Алиев оиди чӣ гуна ба топ 15 UFC шомил шуданд ва оиди муҳорибаи навбатии худ фикрашро баён кард. ман фикр мекунам ки бояд рақиб аз топ 15-ро шикаст диҳӣ, то ин ки ба топи рейтинг шомил шавӣ. ман ҳар рӯз тамрин карда истодам, худро дар форма нигоҳ медорам ва ба наздикӣ баромад мекунам. ҳозираш да ягон муҳорибае нест ки ман орзу мекардам. ҳозираш да ҳамаи таваҷҷӯҳи ман танҳо дар омодагиҳо, турнир ва муҳориба аст. дар куҷое ки UFC ба ман муҳориба диҳанд, дар ҳамон ҷо меҷангам. ман омодаам ва бе ягон мушкилӣ меҷангам, гуфтааст Нурулло. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Нурулло Алиев барои муҳориба омода аст ва интизори муҳориба аст. мо бошем ба Нурулло омодагиҳои хуби беосеб орзумандем ва албатта ки интизори хабарҳо оиди муҳорибаи ӯ мешавем. шумо бошед дӯстон, фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.